Салому алайкум ба ҳама бародарони аҳли тоҷик ва аҳли мусалмон ва баъдан ба бародароне ки дар ғарибӣ ҳастед. Бародарои намаҳозир ба шумо як тарзи барқарор кардаи навиштаҷӯиҳо бо ягон дӯст ё ба ягон рафиқат навиштӣ ва баъдан ё удалит шид ё он дӯстат ё ки хеле ки удалит шида навиштаҷӯитот ё ки имои худат удалит шид ти баъдан наёфтӣ ҳамун навиштаҷӯито гум шудан ё суратҳои рӯйкарда ки ба як кас перепискаи бисёр кадаи. Ина барои ҳамин дар контакт ҳамун одам бошад медрой имо дромадӣ. Мисол ина навиштагӣ инҷа ҳаста иномана. Ҳозир мо як касе мегирем ки вабше ягон чи бо вай гапзадагӣ бошем, не ки аз сар имо ки удалит шуд ё ки имои вай аз сар ёфтем ё ки имои худтон удалит шуд. Ина ҳозир медроем ягон одам қатъӣ мерем ина медроем ванҷо навиштагӣ ҳаста ин ҳамин қадар 9 декабр концаш метавонӣ ки бо далшиша биёрӣ мана уже далшиш омад ин дошт навишта яташа мегирем навиштагӣ бо вай мо набошем вабше мана хай мегирем ягон чи неста навиштагӣ ина инҷа навиштагиай коснете чтобы загрузить историю инами пеши инамиҷада навиштагӣ мана ина болои ҳамида меой окей мекунӣ мана ҳамаш биромаданд бо метавонӣ дар болои вай окей кунӣ ки чтобы бо агар навиштагӣ бошад ваётам бо мебирояд мана бо зиёдтар биромад мана чанд дақиқа қатъӣ ҳамин гап задам ина ҳамаш биромаданд. Раҳмат барои тамошо кардан бародарон. Ин буд як тарзи пайдо кардаи навиштаҷӯитҳое ки шумо гум кардаин суратота ё ки суратҳои аз шумо удалит мешаванд баъдан метавонед через ҳамин хел онҳоро бо пайдо кунед. Дар амони Аллоҳ ба ҳамаатон барори кор тани сиҳат хоҳонам.